Салом. Манзури шумост барномаи хабар барои ту. Ҷои Internet Explorer ягона браузери мавҷуд дар Windows-ро дигар браузер иваз мекунад. То кунун аксар ширкатҳои бонуфуз қабули дархосту анкетаҳоро тариқи ин браузер ба роҳ монда буданд. ҳатто пур кардани ариза барои дарёфти Green Card Иёлоти Муттаҳидаи Амрико тариқи ҳамин браузер имконпазир буд ва дар ғайри ин аризаи довталаб баррасӣ намегардид. Microsoft аз истифодаи Internet Explorer даст мекашад. Ин ширкат аз корбарони Windows даъват кард ки ба браузери Edge гузаранд. намояндагони ширкат ба корбарон ҳушдор доданд ки дастгирии браузери кӯҳна ба зудӣ хотима меёбад. муҳандисони Microsoft дарк мекунанд ки даст кашидан аз браузери истифодашаванда ва гузариш ба браузери нав метавонад душвор бошад, махсусан дар ширкати IT, аммо ин қадам зарурӣ аст. дар миёнаҳои моҳи март намояндагии Microsoft хотиррасон карданд ки 15 июни соли 2022 дастгирии Internet Explorer қатъ мегардад. минбаъд корбароне ки мехоҳанд IE-ро ба компютерҳои худ насб кунанд тавассути браузери Edge равон карда мешавад. шумо аз кадом намуди Windows истифода мекунед? Масалан, ман аз Windows 10 истифода мекунам. ҷавоби шуморо дар комментария мунтазирам. ин буд барномаи хабар барои ту. бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр дӯстони азиз.